салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо бошад кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. Самандар Муродов фавран пас аз муборизаи қаҳрамонӣ ба беморхона рафт ва дар он ҷо ӯро бинобар шикастани буғуми китфи рост гипс карданд. ҳоло қаҳрамони амалкунандаи лигаи UFC дар вазни миёна худро хуб ҳис мекунад ва ба ҳама мухлисонаш барои дастгириашон миннатдорӣ баён мекунад. дар бораи кай барқарор шуданаш сухан рондан ҳоло барвақт аст. ба ҳар ҳол ба Самандар саломатӣ мехоҳем ва бозгашти ӯро бесаброна интизорем. ин суханҳо имрӯз дар саҳифаи аслии Eagle FC бо расми Самандар гузошта шудааст. ёдрас мешавем ки дерӯз Самандар Муродов бо рекорди 6-0 бо Максим Швец рекордаш 19-3 дар мусобиқае ки муштарак ба хотири Абдулманап Нурмагомедов UFC ва MC Fight Night дар Москва барпо шуд, вохӯрданд ки дар натиҷа варзишгари тоҷик Самандар Муродов дастболо шуд ва чемпиони Eagle FC дар вазни миёна гашт. мо бошад ба ин варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.